салом дӯстон, ман Кавсар. Навори имрӯза бошад як саргузашти воқеӣ ва мубориза барои зинда мондан дар муддати 85 рӯз дар байни кӯҳҳои Помири Тоҷикистон. бисёре аз шумо хабар доред ки бо нафарони ҳавопаймои суқуткарда дар кӯҳҳои он чӣ рух дод, чӣ ҳодиса ба сарашон омад. дар қалби сардиҳои кӯҳ тавонистанд 72 рӯз зинда монанд, ҳатто маҷбур шуданд аз гуруснагӣ гӯшти одам хӯранд. ҳодисае ки имрӯз нақл мекунам пеш аз садамаи дар кӯҳҳои он буда дар соли 1942 ба амал омадааст ва як саргузашти ваҳшатноке мебошад ки дар кӯҳҳои Тоҷикистон рух дода буд. гуфта мешавад ки инсон барои зинда монданаш маҷбур шуда чӣ корҳое намекардааст. ба поёни ҳамин навор менигарем ва подписатсаро зер мекунем. ҳама якҷоя дар ин шабака обуна мешавем то наворҳои хуберо аз даст надиҳем ва бармегардем ба тамошои навор. лайк монданро ҳам фаромӯш накунед. ин ҳикоя аз китоби Евгений Лоренс бо номи Дарвозаҳои рӯшон, Душанбе, Мир Полиграфия 2011 гирифта шудааст. ин ҳодиса зимистони соли 1942 дар Тоҷикистон рух додааст. дар кӯҳҳои Помир ҳавопаймои суқут кард ки мусофирон тавонистанд зинда монанд. дар байни онҳо зане бо 2 фарзандаш буд ки 3 моҳи зимистон барои ӯ ҷаҳаннам шуд. дар айни замон шоҳидони зиндамондаи ин ҳодиса дигар дар ҳаёт нестанд, вале дар Ульяновск одамоне ки як вақтҳо дар Тоҷикистон кор мекарданд зиндагӣ мекунанд ва ҳатто шахсоне ки дар амалиёти наҷотдиҳӣ иштирок доштанд мешинохтанд. аз рӯи нақли ҳамин шоҳидҳо ва худи ҳамон зан ин ҳикоя тартиб дода шуд. 16 феврали соли 1942 тақрибан нисфирӯзӣ самолиёти P5 аз Сталинобод ҳозира Душанбе ба сӯи маркази Хоруғ парвоз кард. дар самолиёт 2 афсари комиссарияти халқии корҳои дохилии СССР, як майёри марзбон ва як зан Анна Гурееваи 30 сола бо 2 фарзандаш Сашаи 10 сола ва Валерияи 1 сола буданд. мушкилот қариб дарҳол пас аз парвоз ҳангоми расидан ба фазои шаҳри Ваҳдат оғоз шуд. дастгоҳи фуруди самолиёт кор намекард. лётчик мехост ки баргардад. дере нагузашта ин дастгоҳ ба кор даромад ва онҳо роҳро давом медоданд. баъди 1.5 соат самолиёт ба кӯҳҳои Помир расид. кӯҳҳои Помир чунон баланд буданд ки самолиёт дар байни қуллаҳо парвоз мекард. тақрибан соати 15:00 самолиёт дар минтақаи Дарвозаҳои рӯшон Ағбаи Одудӣ парвоз мекард. лётчик мехост аз канори кӯҳҳо дар атрофи қуллаҳои 4500 метр парвоз кунад. дар канори кӯҳ лётчик идораи самолиётро аз даст дод. дар ин лаҳза боз партофти сахт ба амал омад. мотор аз кор монд ва самолиёт қариб дар қуллаи кӯҳ ба барф бархӯрд. мусофирон дар баландии 4500 метр дар шароити хеле ҳам душвор, норасоии ҳаво, хунукӣ, тапиши зиёди дил ва боридани барфи зиёд тавонистанд зинда монанд. ба онҳо лозим буд то ба деҳаи наздиктарин роҳ ёбанд. кӯшиши зиёд карданд, аммо мушкил буд. қарор доданд дигар қувваи худро аз даст надиҳанд. баъди 1 соат баргаштанд. онҳо фикри инро доштанд ки баъди 1-2 соат дар фурудгоҳи муқарраршуда бонги хатарро мезананд. фикр мекарданд ин ҷо чӣ мехӯрем то аз гуруснагӣ намирем. онҳо каме равған, ним кило калбаса ва панир доштанд. мегуфтанд дар як рӯз як бор хӯрок мехӯрем, шояд то омадани наҷотдиҳандаҳо мерасонад. ташнагии зиёд, аз ташнагӣ барф мехӯрданд. баъди 3 рӯз ягон наҷотдиҳандае наомад. мардон тасмим гирифтанд боз ягон гузаргоҳро ҷустуҷӯ кунанд, аммо дар барфи зиёд роҳ рафтан хело мушкил буд. як нафаре аз онҳо ба ҷарияи афтода ҳалок шуд. натавонистанд ва баргаштанд. шаби 5 ҳарорат ба -30 дараҷа фаромад. аз хунукии зиёд ҳама ба кабинаи самолиёт худро ҷой карда менишастанд. онҳо қарор доданд барфро об карда нӯшанд, аммо аз хунукӣ барф об намешуд. фақат ба қадри 1 пиёла об мегирифтанд тамом. шаби дигар ба назари онҳо чунин намуд ки дар наздикӣ тир мепаронанд. мардон аз кабина баромаданд, аммо аз ин баландӣ чизеро намедиданд. 23 феврал Валерия 1 сола вафот кард. Анна тамоми рӯз гирья кард ва бегоҳ ҷасадро ба матои печонд ва дар охири самолиёт гузошт. дар ин рӯз боз як мусибат рӯй дод. хӯрок тамом шуд. бегоҳӣ мардон қарор доданд дигар наҷотдиҳандагонро мунтазир намешаванд ва субҳ ба ҷустуҷӯи роҳ мераванд. онҳо ба деҳае расиданд. аз деҳа онҳоро ба Хоруғ интиқол доданд.
дар хоруқ пойҳои сармозадаи онҳоро буриданд. баъди чанде Лёчик аз зану фарзандаш ёдовар шуд, аммо онҳо мегуфтанд зинда мондани зану фарзандаш имконпазир аст. агар ба мардуми деҳа мегуфтанд шояд онҳоро наҷот медоданд. Анна ва писараш хостанд то омадани наҷотдиҳандаҳо ҳамин ҷо монанд. онҳо боварӣ доштанд ки баъди расидани ин мардон ба деҳа аз зану фарзандаш хабар медиҳанд. чанд рӯз гузашт, хабаре аз наҷотдиҳандаҳо набуд. шабҳои ваҳшатнок фаро расид. ягон чизи хӯрданӣ надоштанд, аз гуруснагӣ азоб мекашиданд. анна қарор дод то аз ҷасади Валерия яксола истеъмол кунад. Саша розӣ нашуд. модар порае аз ҷасади фарзандаш бурида хӯрд, аммо аз гулӯяш намегузашт. ним моҳ гузашт. анна ва Саша дар ин вақт тамоми ҷасадро хӯрданд. 20 март онҳо боз ба гуруснагӣ дучор шуданд. анна мегӯяд аз гуруснагӣ зиёд мехостем вақтро гузаронем, бо ҳам дамино бозӣ мекардем. Саша оҳиста оҳиста заиф мешуд. ангушти дастамро бо сӯзан сурох кардам ва каме хунро ҷамъ карда ба ӯ додам. Саша андаке ором шуд ва хобаш бурд. падари Саша ва шавҳари Анна мудири фурудгоҳи Хоруқ буд, ки як фарзанди онҳо бо падараш монда буд. Саша аз хоб бедор шуд. падараш ва бародарашро мепурсид. ӯ калимаҳои охирашро мегуфт. ба модараш гуфт: агар наҷот ёфтӣ, ба бародараму падарам ва хешу ақрабо саломи маро расон. 22 март Саша даргузашт. Анна танҳо монд. мехост худашро буғӣ карда кушад. ин корро карда натавонист. аз гуруснагӣ азоб мекашид. билохир аз гуруснагӣ ба ҷасади фарзанди калонияш даст расонд. пора порае аз ҷасад ҷудо карда мехӯрд. пас аз марги Саша палангҳо ва гургҳои ваҳшӣ ба назди самалиёт меомаданд. анна аз тарс аз самалиёт намебаромад. ӯ дар дафтаре ҳама ҳодисаҳои гузаштаро менавишт. баъди чанд рӯз палангҳо аз назди самалиёт рафтанд. ӯ аз самалиёт баромада дар гармии офтоб нишаст. боз як моҳи дигар гузашт. аз ҷасади Саша чизе дигар намонд. анна дар рӯзномаи худ навишт: ман 70 рӯз мешавад наҷотдиҳандаҳаро интизорам, аммо касе ба фикри ман нест. анна фаҳмид, ки он мардон ӯро фаромӯш карданд ва аз ӯ хабар надоданд ё ба ягон ҳодисае дучор шуда нарасидаанд. анна ба навиштани номаи хайрухуш оғоз кард. рӯзҳои гуруснагии тоқатнопазир шурӯъ шуд. вай қарор дод, ки агар наҷотдиҳандаҳо то 15 май наоянд, ангуштонашро бурида мехӯрад. аввалҳои моҳи майи соли 1942 аз Москва телеграмме бо имзои комиссари халқии СССР Вячеслав Молотов ба Сталинобод омад, ки дар он фармон дода мешуд, ки ҳамаи самолиётҳои P5-ро, ки то ба ин вақт ба фалокат дучор шуда буданд, ёфта двигателҳояшонро бароварда ба флоти ҳарбии ҳавоӣ фиристанд. ба Хоруқ хабар доданд. барои ҷустуҷӯи макони суқути самолиёт 14 нафар аз ҷумла шавҳари Анна оғоз карданд. 8 май онҳо ба роҳ баромаданд. наҷотдиҳандаҳо барои расидан ба маҳалли суқути самолиёт бояд чанд рӯз сафар мекарданд. ҳангоми сайругашт дар яке аз ҷараёнҳо ҷасади афсари фавтидаро пайдо карданд. баъди 4 рӯзи ҷустуҷӯ онҳо макони суқути самолиётро пайдо накарданд. қарор доданд бармегарданд. рӯзи 85-ум яке аз нафарони экспедисия хост аз даруни қулъаҳо гузарад. ногаҳ дар ҷояш шах шуда монд. ӯ дар дуруи самолиёт ва занеро дар болои самолиёт дид. ҳама ба он ҷо давиданд. зан сарашро гардонд. бисёр лоғар шуда буд. аввалин сухане ки ба шавҳараш гуфт ин буд: ту ҳамсари дигар гирифтӣ. шавҳараш гуфт: Саша ва Валерия дар куҷоянд? зан ба косахонаи сари онҳо ишора карда гуфт: дар он ҷо. баъд аз наҷот занро барои каннибализм ҳабс карданд. ӯ аз ҳодисаи ба сараш омада ба худ намеомад ва бо сабаби бемории рӯҳӣ озод карда шуд ва ба беморхонаи беморони рӯҳии Кӯктош барои табобат интиқол дода шуд. сарнавишти шавҳари собиқ ва писари калонияш маълум набуд. пас аз табобат Анна оиладор шуд ва соҳиби фарзанд шуд. баъд набераҳо ба дунё омаданд. аввали солҳои 90 дар Душанбе даргузашт. вай то охири умр дар бораи моҳҳои мудҳиши дар кӯҳсор гузаронидааш ба касе нагуфт. танҳо дар бойгонии вазорати корҳои дохилии Тоҷикистон рӯзномаҳо ва мактубҳои Анна Гуреева маҳфузанд. дар мавриди Лёчик ва нафари наҷотёфта бо сабаби ба зудӣ хабар надодан аз ҳолати зану фарзандаш парвандаи ҷиноӣ боз карданд.
онҳо ба муҳлатҳои гуногун маҳкум шуданд. баъд лётчикро дар батальёни ҷаримавӣ ба фронт фиристоданд. дар солҳои баъдӣ самолётро аз кӯҳ фароварда ба Душанбе оварданд ва бояд дар осорхона нигоҳ дошта мешуд. хайр дӯстону бародарон, ин буд маълумот дар бораи як саргузашти ваҳшатнок ва як садамаи самолёт ки соли 1942 дар кӯҳҳои Помир рух дода буд. то наворҳои баъдӣ бо мо буданро фаромӯш накунед.